Эй, Худоро шукр, э, хай, иншалло, нағз мешавад, иншалло. Э, салом алейкум. Салом алейкум, мардак. Занакҷон, созӣ? Нағз. Хубе? Раҳмат, шумо И чӣ хел? Ҳавои тоза да шитай. Ҳа. Умарҷон чӣ хелай? Омадем, нағз, хобаш бурда. Машалло, беҳтарин ку. Шумо чӣ хел, корҳо чӣ хел? Алҳамдулилло, хуб омадем, худо ба шукр. Шербачаро бо чеҳраш дидем, хеле хурсанд шудам. Э, ассалому Ҳамсоя? алайкум ва Салом раҳматуллоҳ. алейкум. Ҳамсояҷон, хубӣ? Саломат. Саломат, хубай? Дар ин ғарибиё монда нашуда гашти. Не, не, ҳамсоя. Наметавонем як чой бихӯрем? Мешава, иншалло. Ма ку шербача қат як вай кунем, чӣ мекунем? Худо нигаҳбон. Хуб, майлаш. Занакҷон, ирӯзам моила канал додам, зурм 1 кило картошка дарасӣ. Ҳеҷ гап не, мардак, ҳоли 3 рӯза продукта буд, ман запас гуфта пурсидам. Ҳеҷ гап не, ҳамаш нағз мешавад. Ё ман гирам, шумо бо картошка гирон кунам, шумо аз кор омада монда шудагӣ. Раҳмат будак, занакҷон. Ҳама чи ҳаст. Хай, биё, Умарҷона гирам, бирем. Ҳей, раҳмат, занакҷон.